инами бародарора инай модара фарзандаш бандаи кадагиай инай акама духтарчаш хаям хели ситуация шидагия ака духтари хитон буду духтарча хитона апаҷон шумо хитона фарзандтон айкиҷоя фарзандтон шумо айкиҷо мешен ай ваҳдатен айкиҷор зони поён хай бачаҳои нахитон ина оз мо дани момент да инфексия мина барои справка аз смерт омадагиян инам да инфексия ина азиз ассалому алайкум хуб ҳастен саломат ҳастен бародаро апа ва хоҳаро хоҳиш мекунам аз якояки шумо ки илтимос бародарҷоно ҳамин ҳадди ақал аз дастон ҳеҷ наёя я лайк я комментария бинависон ки то ҳамин навор паҳн шава ай модаре ки дидесениш дар ҳаминҷа бародари азиз дар шабакаҳои интернетӣ паҳн шидеса ки то модара ҳеҷ касанаш намерава дар адинсова бачаш мурдагия бачаш нав бечора занг гирифтагия шаҳбача қате хай оилаш хате дар мо хона гузашта мешаванд як рӯз пас даракша меёванда мақсад бародарҷоно дар телеграм ама посилка мемонам ҳамаи чизош дар ҳамуҷа ҳастай бародари азиз ҳамун рӯзе ки ҳамин ҳодиса шидагӣ буд мара зангам заги буданд ман дар ҳақиқатан ман худам нарафта будам яке як бародар мароӣ карда будам дар ҳамуҷа чих буд аз уҷа то гирифтан бурданд морг да бурдан монданаш да морг гирифтан бурдан монданшон и баъдан аз ҳамуҷа ӯ бародар бо модарша ҳамун бародара раҳматира модарша ва холаша гирифт аз ауҷа баъд саляро ва бурд мақсад яъне ки чӣ дар кор ҳамин суханҳое ки далил надоранд суханҳое ки мақсад яъне ки чизое ки худтон дурен чизое ки худтон намедонен ки чӣ гапай мехезем паҳн мекунем ки тоист дар уҷа посольства курси буд дар уҷа тамом гало баракат шумта ҳамн мардако хизмат кестанд бародари азиз вақте ки и ҳамин хеле бародарҷоно вақте ки аз давлати мо аз посольствои мо ки бечора мераванд меҳнат мекунанд заҳмат мекашанд дар ягон ҷо номшон нест вақте ки як бадиши дар ҳамун ҷо номшон ба бадӣ гирифта мешавад и акиб аз вақташ буд барои чӣ ба хотире ки мо худомон ношукрбандаем мо худомон бегонапараст ҳастем аз ҳамун ҷо алҳамдулилло то ҳозира фукурсиянд то ҳозира хулоса бародари азиз карта ҳамун модар хидшай душанбеси тишай хидшай аз ҳама шай хидшай аз ма як рубл гирифтагӣ ва як кас як сум талаб кардагӣ аллоҳи меҳрубон дар лаънати худаш гирифториш кина ва ҳар касе ки таҳмат мекуна аллоҳи меҳрубон дар лаънатиш гирифториш кина ба хотире ки бародаро ман ҳамин маҳалло агар аҳамият дода бошем кам дар кам мерам ба хотире ки баъзет бисёр номарден баъзет бисёр палиден нигаҳ кунем ки ҳамун бечораро мо дар ҳамунҷа чих будем новобаста ҳеҷ кас дар ҳамунҷа набуд якде бародар буд дар ҳақиқатан якде бародари тоҷики худмон буд но ҳеҷ кас дар ҳамунҷа дигар набуд но уже бировардан ки модар дар ҳамунҷа то қаҳай мисол ҳеҷ кас синаш намерава аз аллоҳ битарсе шарф кунем хайна мардакии шуморо ман мебинем ки шумо насколько ёрдам мекунем насколько дастгириш мекунем марҳамат дастгириш ки ман бисмиллоҳи раҳмонирраҳим аз худам саркардагӣ дастгирӣ мекунем ёрдам мекунем аз худам ман шахси нестам ман шахси ниёзманд нестам алҳамдулилло просто ман мебинам тоҷики худ ман мебинам бародари худ ман мебинам ки мақсад алҳамдулилло мешава мушкилӣ да меғалтанд мехоҳам ки дастгирӣ кунам мехоҳам ки мақсад як хизматшо набуд кунам ба хотире ки имрӯз мо ҳастем мо пага нестем аллоҳи меҳрубон ман дуо мекунем ки ҳонаву занҳои бадбахтои худозадаи разиле ки мебироянд дар урёну кимчикорои чӣ намоишҳое наметиҳанд аллоҳи меҳрубон анау бадбахтора ҷои анахелиё да мебурд ки мақсад ино бечоро бояд камтар зиндагишона пеш бурданд и ҳаёти зиндагӣ ҳамиай ба ҳамун хотир вақт времяи уани мешава вақт соати уноани мешаванд ки бечоро шавҳарои нозанишон хизмат мекунанд шавҳарои нозанишон барошон ҷон метананд на қадри шавҳара медонанд мебироянд ай шавҳар тамом ай пага уже дискотека ба дискотека ай иҷаш ба уҷашу ба кимкиҷошу ба дигар ҷош иншолло палид мешаванд иншолло разил мешаванд мераванд шабакаҳои интернетиро хитон дидесем бародаро ба ҳамн хотир бародарҷоно гап бисёр ай намефурам гап бисёр гап занам марҳамат дастгириш кин ёрдамаш кин бечора навшаҳ наварӯз ҳамин бечора як мехост ки як зиндагии хуб ба сар бара як соҳиби як фарзанддор шава соҳиби як модараш соҳиби як наваса шава як бача доштай бародарҷоно
یک مادر از وحدت است. شروع نری وحدت والله قسم از همین خیل کرو بی‌طرف نباشه. در برش چیک باشه نه بچه هر یک بیزنسمنوی است هر یک بیزنس 10,000ش پرتن زنگش بزنین بیچاره را بلیت شب گیرین. بچه ما هممون مرده که می قدر جمعش میکنیم چیکارش میکنه خودش مرد و زنش با دیگران خورد. برادر عزیز جمعش میکنی یک روز دیگه که مرد بر رفتی دیگه نمیدونی کی میخرش. برای هم قدر برادر عزیز خدا نگهبان تو موجا که با بسیاری بد گپ زدم. در همون الان Давай лучше отсюда будем брать.